Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро, инора дидин, хай метавонем дар борааш гап назанем. Ин ҳамин рӯи экран дидин рақамҳоро худтон медонед ки ҷо рафта омаданд дар кор, одамои бовариянд. Бародаро, хитоби ман ба канали бародари тоҷик, яъне канали Фахриддин ном дорад. Бародари тоҷик, видеои маро мебини ё ки хуб гӯш кӯ, ман чӣ мегӯм ва хулосаи хита дар комментария бинавис. Бародар, мо нетавонем бо бародар мегем, бо туғоид мегем як вақт. Бародар, вақте ки видео мепартоӣ, видеои ту скоро нависондагиай, як ҳафта пас ӯй мешава, як моҳ пас ӯй мешава, бо нависондагиай ки духтарон надроянд, занакон надроянд, мардакон надроянд. YouTube айозе мегуфтам, YouTube ай ки мондагиай. YouTube ай ту несай, кадом мефороша медроя, вай ихтиёрияй. Ту хиёл кардӣ ки ту нависондӣ, гапи туро гӯш мекунанд. Одамо ҳози гапи оташона гӯш намекунанд. Видеота мепартоӣ, ним соат 20 минута бупарто ҳуй шава. Ӯ чие ки бо мемониш як ҳафта ҳуй мешава? Ё ки ӯ як круглосуточно ҷакидеестай? Чӣ гапай? Круглосуточно ҷакидеестай як видеот? Ӯ ҳеҷ маъне надорад. Кадом медрояд, иха гӯш мекуна, мега заҳибат кадӣ. Видеота мемонӣ 20 минута ҳуйш ку бурава. Мемонӣ мардум ждаад мекунанд 3 рӯз, 4 рӯз. Баъд вақте ки ҳуй мешава медонанд дар дуруши ҳичи нестай. Хай майлиш масалан ответи жёсткий ягон чи набуд ба просто масалан блогери видеота 5 минут 10 минут ки мухлисам туда роҳат кунам, масалан тез бибине видеота, ждаад накунад 3 рӯз шавхошона мебарад ки чӣ гап бошад авҷа. Бародаро, асос видео дар бораи каналай худтон медонед ки дар канали ма каналои фурӯшия. Бародаро, кадоме мехоҳад ки блогерӣ кунад ё ки желание дорад барои блогерӣ, рақамҳои WhatsApp-и мо, ина рақамҳои WhatsApp занг бизанед. Каналои мо ай 500 подписчик то 90,000 подписчикара ҳастай. Метавонед бигирен. Инам хе мисли мо ҳунартона нишон биден. Ягон чикоргаре ҳастай, метавонед коротона пеш баред. Баъд барои кросовки бародаро занг заден, ҳам навистен. Бародаро, кросовкиҳо да ҳозир нарафтам барои сиёмкаи кросовкиҳои қимат. Чӣ қадar ки ваъда кардам, кросовкиҳои қимат мерам сиёмка мекунам, аммо нарафтам. Бародаро, ҳамин кросовкиҳои қиматҳорам ҳамиҷа дорем. Бародар, ҳамин фирмаи бо нормальни кросовкиай, на қиматай на арзонай. Ина 3600 дамояй. Ина қиматай на арзон. ӯ кросовкиҳое ки шумо мегӯед бура сиёмка кӯ ва ё 5000 6000 шумо роз несташа мехаред. Хай ҳоли насиб боша сиёмка мекунам, чӣ қадar ки ваъда кардам, албатта ки сиёмка мекунам, роитон мекунам. Видео мепартам дар канал, мебинед ва ҳаловат мебаред. Нархоша мегӯмтон, фикротон дар комментария ҳатман бинависед. Фақат аз шумо як хоҳиш бародаро, ҳамин канали ма да як обуна шавед, канали ма 10000 шава подписчикош, ҳамин сюжети канали ма ҳуй шава, ма илҳомум биёяд, беармон наравам ҳамин YouTube. Кросовки хай чӣ бугум, ҳозир хеле кросовкиро ман уже сиёмка кардагим, шумо да нишон дадагим. Кросовкиро меравед аз бозори Люблино, Айлина М, любой хел кросовки ҳастай. Мегирем, пешравӣ мекунед дар сомонаи YouTube. Пешравӣ мекунед дар сомонаи YouTube мегӯм. Мерен любойша арзонак мегирен, мепӯшен ва қимат намехарен. Видеоро дароз намекунем бародаро, имрӯз уқам настроение нестай видео кунем. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Фикротона бинависед дар бораи чӣ видео кунем. Иншоалло ки видео мекунем. Хонаободу сарбаланд бошед.